марҳилаи аввали аксияи бурди афсонавӣ аз бонки Эсхата ҷамбаст гардид. Дар ин давра 3 нафар иштирокчиёни аксия рохат барои 2 нафар ба давлати Миср ва 1 нафар иштирокчӣ аз ҳама фаъол соҳиби смартфони iPhone 13 Pro Max гардиданд. масъулини бонк дар маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибон тӯҳфаҳоро тақдим намуданд. рохат барои 2 нафар ба давлати Миср соҳиби Фирӯз Дадобоев сокини шаҳри Хуҷанд гардид. вай давоми 1 моҳи охир тариқи корти визии бонки Эсхата харид намуда иштирокчии аксия ва ҳам ғолиб дониста шуд. Я очень рад. Спасибо организаторам, спасибо банку Эсхата и виза карту за эту возможность, то что поездку в Египет. Ну, я решил и с братом посоветовался, то, что мы отправим лучше родителей, потому что это наша давняя мечта. Как бы я и так очень сильно хотел, чтобы отправились своих родителей. Ну, подвернулась очень удачная ситуация, и как бы поэтому решил воспользоваться этой возможностью отправить своих родителей. Я думаю, они очень будут рады этому. ду рохати дигарро ба давлати Миср иштирокчиёни аксия аз шаҳри Душанбе ва ноҳияи Масчоҳи вилояти Суғд бурд карданд. иштирокчӣ аз ҳама фаъоли даври аввали аксия ки бо харид тавассути корти визии бонки Эсхата аз ҳама купони зиёдро ба даст овард, соҳиби смартфони iPhone 13 Pro Max гардид. ғолиб сокини шаҳри Хуҷанд Файзулло Ёқубов дониста шуд. масъулини бонк дар вазъияти тантанавӣ ба ӯ ин тӯҳфаи ногаҳониро тақдим намуданд. Сол боз бо банки Эсхата ҳамкорӣ мекунам. вақтҳои охир бо корти виза бисёр харид кардем, дар хориҷ будем, постоянно карти виза харид кардем чанд таваҳо мағозаҳо. хаймана ин насиби мо будааст, имрӯз ғолиб шудем. аксияи бурди афсонавӣ аз бонки Эсхата ва низоми байналмилалии пардохти виза ба муносибати 31-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ эълон гардидааст. он аз санаи 9 сентябри соли ҷорӣ оғоз ёфта то 31 декабри ҳамин сол идома меёбад. дар аксияи мазкур онҳое иштирок карда метавонанд ки бо корти визии бонки Эсхата дар нуқтаҳои савдо ва хизматрасонӣ бо воситаи QR-код ва посттерминал пардохт кунанд. инчунин хариди худро тариқи интернет-мағозаҳо бо корт ба маблағи на камтар аз 100 сомонӣ пардохт кунанд. ҳоло аксия ба охир нарасидааст, боз як се марҳилаи дигар ҳаст ва иштирокчиён метавонанд дар он ширкат варзанд ва дар пеш боз роҳатҳо ба давлатҳои Туркия ва Дубай бурд карда мешаванд ва ҳамчунин боз ба аз ҳама шахсоне ки иштирокчиёне ки бештар купонҳоро ба даст меоранд аз аксия, ба онҳо имконияти бурди iPhone пешниҳод карда мешавад. дар умум дар доираи аксияи мазкур 12 рохат ба кишвари Миср, Туркия, Дубай ва инчунин 4 смартфони iPhone 13 Pro Max бурд карда мешавад. то ҷанбасти марҳилаи ниҳоии аксия боз 2 моҳ вақт аст. аз ин хотир барои мизоҷони бонк ҳоло имконияти иштирокчӣ шудан ва ё ба даст овардани ғолибият дар аксия вуҷуд дорад. аксияи мазкур аз 4 марҳила иборат аст. марҳилаи аввал ба яъне ки 3 рохат ба Миср бурд карда мешавад ва 1 iPhone. марҳилаи дуюм ба 3 рохат ба Туркия, дар марҳилаи сеюм 3 рохат ба Дубай ва дар марҳилаи чорум низ 3 рохат ба Дубай бурд карда мешавад. дар ҳар як марҳила 1 iPhone 13 Pro Max бурд карда мешавад ки ин ҳам мизоҷӣ аз ҳама фаъоли бонк гирифта метавонад. марҳилаи дуюми аксияи бурди афсонавӣ аз бонки Эсхата санаи 31 октябр, марҳилаи сеюм 30 ноябр ва марҳилаи чоруми он бошад санаи 31 декабри соли ҷорӣ ҷамбаст карда мешавад. дар ҷанбасти ҳар як марҳила ба ҷуз аз қадрдонии ғолибон иштирокчиёни фаъол низ бо тӯҳфаи хотиравӣ қадрдонӣ мешаванд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Тилотии Хабар.